салом алейкум бародаро, ин канали чӣ гап мебошад ва номи ман Ҷурабек. Дар имрӯза видео ман барои шумо ба телефонҳои худатон чӣ хел антивирус установка кунем, ки вирусҳое ки дар телефонҳои шумо меғалтад тонад удалит карда, яъне телефонҳои шумоя тонад тоза бе вирус нигоҳ карда. хоб барои ин программае ки дар рӯи телефони ман мебинен, ин ҳамин программа дар корай. метавонен ай Play Market ин программа скачат кунен, дар ҷои поиск антивирус мезанен, якум ҳамин программа меброя. установка мекунен, баъд ба программа дохил мешен. хоб вақте ба программа дохил шуден, инҷа автоматически дар телефони шумо яъне установид мешавад. баъд ҳамин хеле ки дар боло мебинен, ҳамин хел телефони шумоя защита карда меиста ай вирусҳо. вақте ки дар телефони шумо вирус ғалтид, вақте ягон чӣ мепартоен ё ягон чӣ установка мекунен, вирус дошта боша, дар инҷа меброяд ки ба телефони шумо вирус ғалтид, срочно удалит кунен. хубуш вақти телефони шумо нав мехарен ё ки автонастройки мекунен, якум ҳамин программа скачат кунен, барое ки телефони шумо тоза меистад. вақте ки шумо хай бадтар установид карен, медароен ба программа ва инҷа ҷои поиск дар дуюм вкладка интихоб мекунен ва инҷада бо дуюм вкладка полная проверка интихоб мекунен ва инҷа як чанд минут ждат мекунен. полни телефони шумоя дар инҷа проверка мекунад. хай ҳозир телефони мана проверка карда шуд. бо ман видеоя давом метиҳем, ҳозир видео дарози баъд нашавад, барои ҳамин пауз зада мемонам. ва чӣ хеле ки мебинем бародаро, дар мобайни 10 минут телефони моро проверка кард ва ягон вирус наёфт. агар дар телефони шумо вирус бошад, дар дуюм вкладка ҷои угрозба вирус меброяд ва метавонен шумо удалит кунен. ва ин буд имрӯза видеои мо дар бораи антивирус ва тоза кардани телефон аз вирусҳо. боқӣ ҳама каса дар паноҳи худо бошен. фаромӯш накунем подписка, лайк ва поделиться кардана. ҳама каса хайр.